моҳи декабри соли 2019 аввалин ҳолати сироятёбии инсон бо коронавирус дар чин ба қайд гирифта шуд. ҳамагӣ дар давоми 2-3 моҳ дар бисёр кишварҳо паҳн гардид. То имрӯз дар Тоҷикистон ягон ҳолат ба қайд гирифта нашудааст. Коронавирус ин оилаи намуди РНК вирусҳо мебошад, ки бисёртар ҳайвонотро сироят мекунад, лекин баъзе аз намудҳои он ба инсон низ таъсир мерасонад. Коронавирус дорои кадом нишонаҳо мебошад ва ҳангоми мушоҳидаи он чӣ бояд кард? Вирус ин ҷузъи ғайриҳуҷравӣ буда танҳо тариқи ҳуҷайраҳои зинда афзоиш меёбад. Инчунин коронавирус метавонад тариқи роҳҳои гуногун паҳн гардад. То ҳол маълумоти дақиқ бои давомнокии умри коронавирус дар ҳар гуна ашё таъин нашудааст. роҳи асосии паҳнёбии вирус ин ҳаво мебошад. аниқтараш ҳангоми сулфа, атса, муошират ва бо зарраҳои чанги дар ҳаво буда. вирус ба организм ворид шуда дар аввал ба шуш, рӯда ва субурд осеб мерасонад. тахмин баъди 10 шабона рӯз миллионҳо ҳуҷайраҳои организм сироят меёбанд. дар иммунсистема норасогиҳо ба миён меояд. ин нишонаҳо бо ҳароратбаландӣ, сулфа, нафаскашии вазнин инъикос мегардад. агар ин нишонаҳоро мушоҳида кардед ё ба наздикӣ аз кишварҳои дорои пайдоиши коронавирус баргаштед, бояд ҳатман ба бунгоҳи тиббии минтақавӣ тариқи телефон муроҷиат намоед. ба худмуолиҷакунӣ машғул нашавед. қоидаҳои профилактикаи инфексия. аз иштирок дар чорабинаҳои серодам даст кашед. бо дасти ношуста ба рӯи чашму даҳон нарасед. аз алоқа бо шахсони дорои нишонаҳои дар боло оварда худдорӣ намоед. ҳангоми баргаштан дастонатонро бо собун тоза шӯед. аз антисептик истифода баред. ҳангоми салом аз даст фишурдан ва оғӯшгирӣ худдорӣ намоед. танҳо аз ашёи шахсии гигиенӣ истифода баред.